салом алайкум дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо. Дӯстони азиз, ногуфта намонем ки як видео бироварда будам. Кӯчкар чӣ хеле ки ФМС мера барои патент, не ки ай ба ҷои патент венжеш метан, яъне ки венжем додан. Баъд ҳамун видеоро кардам пар гуфтам, баъд бисёриҳо дар комментариҳо нависанд ки бигем як 99% одамо табрик кардан. Ҳазор раҳмат барои табрикотон, ҳазор раҳмат барои дастгириҳои ҳар яки шумо. Ман ҳамаи шумо миннатдорам. Ва чӣ хеле ки гуфтам 99% табрик кард ва 1% дигаш мақсад ки барои ира ҳоли гирифтана ты и хелиу хели як гапҳо гуфтам. Мақсад ки ӯ ай худат нестай, мақсад ман ҳамира гирифтам, ҳамин венжера мехе гирифтам, немехе нишон додам. Мақсад ки дурунша нишон додам. Ба бисёриҳо гуфтанд ки ай худат нестай, ай худат меши дурунша нишон медодӣ. Ва ҳамин хотир уҷа хай камтар хунук буд. Вақте ки ман уҷа ай саҳар рафта будам очурада будам, мақсад бегаӣ биромадам, ай ҳамуҷа шав буд биромадам. Дига ай хунукира ҳамуҷа ҳамун як берунша нишон додам, тамом ба дурунша нишон надодам. ҳазор раҳмат барои он нафароне ки табрик кардан ай таҳти дил, мақсад ки дастгирим кардан, дилбардорӣ карден. ҳазор раҳмат ба ҳар яку яки шумо апаҳо, хоҳаро, модаро ва дӯстони азиз. Ина ҳамун венже, аввал ҳамун венже, яъне ки вид на жительство. Ана баъд драни ана ҳамун венже. Ина бародарои азиз, ина ҳамин это вот это. Ташаккури зиёд дӯстони азиз, ҳазор раҳмат барои дастгириётон. ина ҳаму венжае ки ман нишон дода будам, ҳамуай. ҳазор раҳмат барои дастгириётон, ҳазор раҳмат барои дилбардорӣ. барои шумо ҳам муваффақият бародарои азиз, бародаре ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ кор мекунед, апаҳо, хоҳаро, модаро дар муҳоҷирати меҳнатӣ кор мекунед. ва бигем ки бисёр пулошон дар ҳамун патент мерава. хай касе ки мехоҳад ки ҳамихе венже бигирад, яъне ки дига ҳар патент натияву фақат ҳамун пули патента ба падару модар роӣ кунанд. насиби ҳар яки мо боша, зинда бошен, саломат бошен. ва бисёре нависанд ки хай кӯчкар чӣ хел гирифтӣ, мақсад ки морам як роҳша нишон битем, морам хай бигирем гуфтан навистагиян. ман роҳша мегумтам. бародари азиз, вақте ки основания надошта бошен барои ҳамин венже, яъне ки чӣ гирифтан, бе основания ин намешавад гирифта. основания яъне ки ё фарзанд, ё ки оилат, яъне ки занат агар боша, яки агар ки зан боша, шуш агар ки основания дошта боша, яъне ки гражданство дошта боша, ай пишти ҳаваё метавонед ки шумо бигиред. агар ки основания набоша, бовар кунед намешавад гирифта. ва барои ира гирифтем, хай мақсад яки бесконечная, мақсад ки срок надорад. чанд сол аввал 5 сола буд ё 3 сола чӣ хеле буд, ҳозир дигар срок надорад. чанд соли фура қатъиян гаштан мегирӣ. ва барои ира гирифтем барои сурх подават кардан, яъне ки бо сертификат мегирӣ. бародари азиз, ина сертификат знания русского языка. ина бо дурунша нишон додам, ба меган яй ту нест яй хидмат. ва гуфтанд ки дар чанд сум гирифтӣ. мақсад ки ман яъне ки основания доштам, яъне ки основания, яъне ки оилам, яъне ки духтарчам гражданинан. ай пишти духтарчам мақсад ман венже гирифтам. агар ки ай пишти оила мегирифтам, ай пишти оила, яъне ки ай пишти зан, метавонем ки шумо фақат РВП бигирен, яъне ки венже гирифта наметавонед. яъне ки ай пишти фарзанд ки гирифтӣ, венже мегирӣ. ба ҳамин хотир иҷа бояд основания обязательно бояд боша, бародари азиз. ва гуфтанд ки чӣ хел гирифтӣ ва чанд сум рафт. барои ира венжера споридан духтур мегзарӣ, медкомиссия ҳамаша мегзарӣ. ҳамин духтур обши расходаш дар тарафи мо, яъне ки великий новгорода обши 11000 рубл расход мешавад, фақат дар духтураш 11000 рубл мешавад. баъд пеш айва мери, яъне ки пеш ай духтур гузаштан ҳатман мерай загранпаспорт тоҷикира перевод русский языка мекунӣ, яъне ки перевод ба забони урусӣ мегардонем, перевод заверият мекунаша. вайда як паспорти ҳамин заграни тоҷикӣ, мақсад ба переводаш 1400 рубл дар тарафи мо мешавад, дар тарафи великий новгород. дигар ҳар тарафда ҳар хела, як ман дигар ҷоро намедонам. дар тарафи мо 1400 рублда фақат перевод паспорт мекунанд, яъне ки ба забони урусӣ переводаш мекунанд, заверият мекунанд, печат мекунанд. баъд мерай духтур та мегзарӣ 100%. духтур ки гузашти миёи документро як папка мекунӣ, ФМС мебарӣ. баъд
3 моҳ ждат мекунӣ, барои венҷа 3 моҳ ждат мекунӣ. Венҷет ки биромад, баъд иним ки зангат мезанӣ ё ки дар почтат меоя, меравӣ мегирӣ. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, касе ки мақсад ки мехоҳад гирифтан, фақат бояд основания дошта бошад. Агар ки основания набоша, қиндай гирифтанаш ҳастай, роҳош ҳастай, мақсад гирифтанда мегирӣ, не ки камтар қиндай. Ба ҳамин хотир бояд основания боша. Баъд як апа буд дар комментария нависагия ки падари ма гуфт 30,000 рубл додай гуфтак, яъне ки чиш набиромада, ино чӣ мегӯям, патентиш набиромада, яъне ки патентиша сӯхтай мегӯям, ҳамун сумо ҳама сӯхтак мегӯям. Ба ҳамин хотир гуфтанем ки бародарое ки мақсад ба ҳамин корҳо машғуланд, яъне ки документ мекунанд, ҳамаора гуфтанем ки бародаро як коре кунед ки бародарои тоҷик насӯзанд, яъне ки ҳамин коршон яъне ҳамун пеш бубарем ки мақсад ҳамун пула меҳнат мекунанд, меованд, заҳмат мекашанд дар ин хунукиҳо. Ба ҳамин хотир гуфтанем ки касе ки мақсад ба ҳамин кор яъне ки даст дорад, кӯшиш кунед ки бародари тоҷик, бародаре ки дар тоҷикистонем, ҳама каса гуфти гапҳо ҳамамон тоҷикем, насӯзанд, пул беҳуда насӯзанд. Ҳамун пуле ки дар ҳамун ҷо месӯзад, хонашро мекунад, ӯ хубтара. Ба ҳамин хотир гуфтанем ки бародарои азиз, ба ҳаматон бурдбориҳо, пешравиҳо хоҳонам ва нашод документ спорӣ эҳтиёт шавед бародарои азиз, ки ина мақсад ки баъзеҳо регистратсия мекунанд, вақте ки меянд 3 моҳа регистратсия мекунанд, регистратсияро эҳтиёт шавед бародарои азиз. Бисёр дар ҳамин нашоти регистратсия бисёр жалоб мешавад ки регистратсия мекунанд ва мераванд, вақте ки милиса меқапашонад, базаша пробиват мекунанд, дар база намебирояд. Ҳамура эҳтиёт шавед, мақсад ки ҳамура яъне ҳамуди бикунем ки мақсад ҳамун оригинал боша, яъне ки дар гостиница набоша, ҳамун регистратсия ки дар ягон чӣ набоша, ки мақсад ки агар ки биқапанд ё депорт мекунанд, ё штраф мекунанд, бо ҳамунҷодан пул месӯзӣ. Ба ҳамин хотир бародарое ки дар корои мара пеш бурданд, ай ҳамашон миннатдорам. Ҳазор раҳмат. Акаи Иброҳим дар шаҳри Санкт Петербург вақте ки рафтум, манами сертификата тайёр кардан доданд, оригинал гуфти гапҳо. Ҳазор раҳмат акаи Иброҳим. Респект гуфти реперистор, респект. ва зиндаву сарбаланду хонаобод бошен. Касе ки дар барам будак, то ҳозир дар барам ҳастай, ай ҳамаи шумо миннатдорам. Ҳазор раҳмат дӯстони азиз. ва касе ки дар ҳамин ғарибия кор ва фаъолият мекунад, апаҳо, хоҳаро, модаро, бародаро, ба ҳамаи шумо муваффақият хоҳонам. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, ҳеҷ гоҳ касал нашавен, сараввал касал нашавен. Мақсад ки нашод документ фаҳмондум, венҷа ки бояд чанд сум тайёр шавад. Ман мақсад фақат ҳамин чиша гуфтум, ҳамин обшин бигем ки айма як ё 28,000 ё 30,000 қатъи ҳамин раҳпулиш, рафта омаданаш, ҳамин қасум паридагим. Ва бисёро гуфтанд ки дар и ҳоли барои ира гирифтан хела бояд бизанӣ. Хая ки мо ҳам хела задем, 3 моҳ дар ҳамин ҷо гуфти гапҳои истодагӣ будем. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, венҷаи хидмат ина ҳайда иҷа кучкар наменависанд, ака иҷа дар ҳамин фамилия номи хидмат менависанд, иҷа кучкар наменависанд. ҳазор раҳмат барои дастгирӣ ва ҳазор раҳмат барои суханҳои беҳтарин дар комментария. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. Марҳамат, чӣ саволот дошта бошед, бинависед дар комментария, ҳатман ҷавоб мегардонам. Зиндаву сарбаланд бошед.